салом алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шаҳноз медиа. ба канал обуна шудан ва гузоштани лайкро фаромӯш насозед. дӯстони азиз, дар ҳар видеоҳое ки дар канали Шаҳноз медиа партофта мешавад, дар зери ҳар видеоҳои партофташуда, яъне дар комментарияҳо пайваста ду суолро бештар менависед. инак мехоҳем ба якчанд суолҳоятон посух гардонем. нахустин посухи мо ба ин саволатон, яъне чаро ин ҳафта қисми нави силсила филми ҳидоят ё қисмҳои нави филмҳои дигар набаромад. подписчикои канали Шаҳноз медиа, посухи саволатон ин аст ки набудани дискҳои холӣ аст, воридот нест, яъне границаҳо маҳкам аст ва сабаби маҳкам будани границаҳо низ ба ҳамагон маълум аст, ҳоҷати гуфтани ин ҳам нест. на танҳо қисми нави силсила филми ҳидоят, балки қисмҳои нави дигар филмҳо низ набаромад, шояд якчанд муддате набароянд. то он даме ки филмҳо аввалин шуда дар дискҳо набарояд, дар ягон сомонаҳои интернетӣ гузошта намешавад ва ҳеҷ кас бидуни иҷозати дубляжҳое ки филмҳоро тарҷума мекунанд касе кори карда наметавонанд. то дастрас шудани дискҳои холӣ рӯҳафтода набояд шавем, сабр мекунем ва қисматҳои нави филмҳоро интизор мешавем. саволи дигари шумо подписчико ин аст ки силсила филми ҳидоят ҳамагӣ чанд қисм аст? дӯстони азиз, силсила филми ҳидоят ҳамагӣ 175 қисм мебошад. ба наворгирии ин филм соли 2014 оғоз ёфта, соли 2016 ба анҷом мерасад. силсила филми ҳидоят дар Тоҷикистон соли 2016 аз тарафи дубляжи Карон филм харидорӣ гардида, бо тарҷумаи забони тоҷикӣ пешниҳод мегардад. қаҳрамонҳои асосии филм Тимур Аҷар, Серат Тогдемир, Фотеҳ Доған, Еда Озеркан, Дилшод Шимшек мебошад. дар нақшҳои умумӣ бошад Умуд Оғуз, Серкан Куру, Седат Осун, Синон Чалисканоглу, Меҳтаб Байрӣ, Йилдирим Мемисоглу, Аҳмед Каякесен, Асена Тугал ва дигарон. соли 2016 баъди анҷоми силсила филми ҳидоят, ду қаҳрамони асосии ин филм Тимур Аҷар ва Еда Озеркан бо ҳам оиладор шуда, ҳол онҳо соҳиби як духтарча мебошанд. лозим нест дӯстони азиз ба хотири филмҳо дер баромадан, дар комментарияҳо нисбати админҳои канал суханҳои қабеҳ навиштану дили якдигарро ранҷонидан ва ба нафси якдигар расидан, чун сари вақт набаромадани филмҳо аз админи канал вобаста нест. ҳамин ки проблемаҳо оиди дискҳои холӣ бартараф гардад, ногуфта намонад. шумо метавонед аввалин шуда танҳо аз ютуб канали Шаҳноз медиа қисмҳои нави силсила филми ҳидоятро бо сифати баланд тамошо намоед.